Бардаро, чӣ хеле ки диден, ин аҷа гусолаи фурӯшиай, гусолаи фурӯшиай, гов гусолаи чёрный пёстр ба гови фурӯшӣ кати инай гусолчаш. Инаи гусола гусолаи худиш нест, бардаро, родной гусолаи худиш нест. И парода, ай парода ай чёрный пёстрай, бардаро. И сағираи очаш мурдагиай, худиш тоқа мондай, и фурӯшиай, бардаро. Бениҳоят гусолаи зура. Ина макидаанша бибинед, бисёрид мумкин бишиносен. Ай инаи очаи бачаи инаи айна, бардор, инаи бачаша, ина инаи бачаш неке, ини ки очаш ки мурдагай ҳам сабаб, бардаро. Ин мемакай, ҳичи намегаш, ина 100% мемакаеш, 100% мемакаша. И гов худиш саҳар бега, бардаро, 10 литр шина макидан шедесин. Гусола 100% касал нестай. Иш чёрный пёстр ала ғинаҷинай мода, бисёрид мешиносен. Ман набудам, додарам видео кадай, гуфтумша ки видеошку парто. Нархша 3,5 ҳазор сомон гуфтай, камакак ман 3 ҳазор гуфтам, вай 3,5 ҳазор гуфтай, камакак қимат гуфтем да, бардару, 3,5 ҳазор гуфтем. Ина ҳозир ман худам тасмим гирифтам, айнав видеош кунам, 3 ҳазор сомон. Ҳамира 3 ҳазор сомон муомила дора, арзон мешава, муомила дора, ягон қа муомила дора. Ира ҷавобгариш дар гардани ма. Ма барои макиданаш, барои касал буданаш ма ҷавоб мегӯм. Ина хе говам дошта бошед, мебарам, мемаконумшона, нишон метам, гусоларо мегира, бародаро. Хеле гов шата назан. Ина бачаша нигоҳ ки, ина гов гусола макидесай, ира очаш мурдагиай.